дар вилояти Суғд 36 намуди маҳсулот ба талаботи ҳуҷҷати меъёрӣ ва регламентҳои техникии Ҷумҳурии Тоҷикистон номутобиқ дониста шудааст. Ин ҳолат баъди ташхис дар озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока ва кишоварзии Маркази стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо дар вилояти Суғд муайян карда шуд. Дар ин озмоишгоҳ давоми 6 моҳи аввали соли 2022 ба миқдори 4977 намуна маҳсулотҳои хӯрокворӣ, орду, гандум, равғани растанӣ, маҳсулотҳои макаронӣ, қаннодӣ, мурғ, консерваҳо, инчунин нуриҳои минералӣ аз ташхис гузаронда шуд. Мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои маркази Тоҷикистонда дар вилояти Суғд то нимаи аввали моҳи марти соли равон ба миқдори 254 адад назороти давлатӣ гузаронданд. Аз ҷумла ба миқдори 166 адад дар нуқтаҳои савдо, 1 адад тарабхона, 3 адад амбор, 58 адад дар нуқтаҳои хӯроки умумӣ, 22 адад дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, 4 адад дар бозорҳо санҷиш гузаронданд, 70 адад хариди санҷишӣ вобаста ба ҳолати фиреби истеъмолкунандагон гузаронда шудааст. баъди гузарондани ташхисҳо, мутахассисони Тоҷикистон дар 430 ҳолати ҳуқуқвайронкуниҳо дар субъектҳои хоҷагидорро ошкор карданд, ки аз он 277 адад бо қарори марказ ва 203 адад дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷаримабандӣ шудааст. Маблағи ҷаримаҳо дар умум 83272 сомониро ташкил медиҳад. бо мақсади ҳимояи бозори истеъмолӣ аз молу маҳсулотҳои пасифат ва хатарнок, мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои марказ номгӯи гуногуни маҳсулотҳои пасифат ва хатарнокро ошкор намуданд. Аз он ҷумла зиёда аз 291 килограмм маҳсулоти қаннодӣ, 1990 килограмм равғани растанӣ, 142 литр нӯшокҳои ташни шикам, 1400 литр машруботи спиртӣ, 390 адад фирӯзанакҳои каммасраф, 28196 литр маҳсулоти нафтӣ, 1243 литр равғани молидавӣ, 430 литр антифриз, 2220 адад бозичҳои кӯдакона, 800 килограмм маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар намуди маҳсулотҳои пасифат муҳлати истеъмолашон гузашта ва бесертификати мутобиқат ошкор карда шуд. маблағи умумии маҳсулотҳои пасифат бе сертификат ва муҳлати истеъмолашон гузашта 406,573 ҳазор сомониро ташкил намуданд. Нишасти матбуотии Тоҷикстандар дар вилояти Суғд дар толори ин ниҳод гузаронда шуд ва имкони васеъ барои журналистон фароҳам омада шуд, то роҳбарият ва мудирони бахши озмоишгоҳ аз суолҳояшон посух гиранд. 36 намунаи маҳсулот ки ба талабот ҷавобгӯ набуд ошкор шуд. Мегуфтед ки умуман ин 36 номгӯ маҳсулотҳои ватанӣ ҳастанд ё воридотӣ. Баъдан нисбати паҳнкунандагон ва соҳибкорони ҳамин гуна молу маҳсулот чӣ чораҳо андешида шуд? Ин маҳсулотҳо аз қабили равғани растанӣ, маҳсулоти макаронӣ, маҳсулотҳои гӯштӣ, маҳсулоти ғалладонагӣ, тухми мурғ, консерва, машруботҳои спиртӣ, як намуна нурии минералӣ, 9 намуна маҳсулоти тамоқӣ, яъне сигор. Маҳсулот ки гуфтам, ҳам маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ буд дар байни маҳсулотҳое ки мо ғайристандарти донистем ва ҳам маҳсулотҳои воридотшон. Кадомаш бештар ба назар мерасад? Бештар мисол 9 намунаи сигор маҳсулоти воридотӣ. Маҳсулоти воридотӣ ҳастанд, маҳсулоти ғалладонӣ, маҳсулоти воридотӣ. Як қисм машруботҳои спиртӣ, ин машруботҳое ки истеҳсоли ватанӣ аз худон буд. Умуман ҳам воридотӣ, ҳам маҳсулоти бозори дохилӣ. мутахассисони Маркази Тоҷикстандар аз шӯъбаи сертификатсияи молу маҳсулот дар 6 моҳи аввали соли 2022 2148 адад ба маҳсулотҳои воридотӣ сертификат доданд, ки он ба талаботҳои бозор ҷавобгӯ буд. 141 сертификат ба маҳсулотҳои содиротӣ низ дода шудааст. Инчунин 721 адад сертификат маҳсулоти бозори дохиларо ташкил медиҳад. Дар умум 3010 адад корҳои сертификатсионӣ анҷом дода шудааст. гузориши Мафнушкор ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.